зарина ва дигар занони хонанишини деҳоти меҳнатобуди ҷамоати деҳоти қизилқалъа аз ноҳияи хуросон дер боз орзуи онро доштанд ки ақллан дар атроф коргоҳе бошад, то онҳо фарогири шуғле гарданду дар пешбурди рӯзгор ҳисса гузошта хушии зиндагиашонро таҳким бахшанд. дар ҳақиқат ҳамаи корхона як сол шид воқеа шидагиай меоянд раисмон шикоидагиай ҳаминҷара мо бисёр занои хонашин будем омадем ҳаминҷа бисёрӣ кор мекунем ҷои кор ёфтем кор мекунем бо хӯроқи гарм бо маоши хуб шукри худо зиндагимонро пеш бурсадем як 5-6 нафар ҳастем соҳиби ҷои кори хуб шидем кор мекунем зиндагимонро пеш бурсадем. ин гӯша ба хабри ҳолдонҳо солҳои мадид ба ӯ хотир аз назарро дур монд ки қариб аз чакалакзор беш ҳоле надошт. баробари ворид шудан ба ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди мурғи Хуросон як нукта боиси таваҷҷӯҳ буд, яъне мавзеи интихоб. аслан ин гӯша як гӯшаи бекорхобида буд ва бо ташаббуси як тан аз соҳибкори маҳаллӣ чуноне ки мушоҳида мешавад дар доираи 1 гектар як бошишгоҳи хело калони парвариши парранда ба роҳ монда шуда буд ки айни замон дар ин ҷо зиёда аз 25 000 паррандаи ҳосилдеҳ нигоҳубин ва парвариш ёфта истодааст. ва дигар паҳлӯи кор ин аст ки аксари он нафароне ки дар ин коргоҳ масалан фаъолият мекунанд бештарашон занони маҳаллӣ мебошад. заринаи холмуҳаммад аз қисмати ҳамон коргарони ин коргоҳ аст ки имрӯз баъди бунёд ва пурра мавриди истифода қарор гирифтани фабрикаи паррандапараварӣ соҳиби ҷои кор аст. соҳибкор Фахриддин Ҷурабеков хуб медонист ки дар чунин гӯшаҳои аз марказканор бунёди як коргоҳе ки ба талаботи имрӯз ҷавобгӯ бошад кори саҳл нест, вале азм ки қатъӣ буд сохтмони фабрикаи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди мурғи Хуросон оғоз гашт. соҳибкори ватанӣ Фахриддин Ҷурабеков иқдом гирифт ки ин ҷои вайронаро як обод карда зарраи ам бошад ба хоку ватан як саҳми худро гузорад. дар пешрафти соҳаи паррандапарварӣ як кӯшишу ғайрат карда ин ҷои вайронаро обод кард. занои хонанишин соҳиби ҷои кор гаштанд, маоши хуб. дар дохили коргоҳ тамоми хатҳои нигоҳдошт ба технологияи парвариш мутобиқ меуфтод. қабл аз оғози фаъолият яке аз маҷмӯъаҳои он тайёр кардани мутахассисон буд. мо ин қафасҳоро аз давлати Эрон оварда дар ин ҷо басту банд кардем. омада моро нишон доданд. мо ҳоло худамон мутахассисо мустақилона фаъолият дорем. дар соли сифарӣ гашта аз ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди мурғи Хуросон беш аз 3 миллион дона тухм ба аҳолӣ пешкаш гардид. 25500 дона мурғ шоф меёбад. аз ин 18000аш мурғи тухтдиҳанда, 6000аш мурғи чуҷа мебошад. дар як сол мо ҳисоб карда баромадем дар як сол 3 миллиону 800 дона тухм дар як сол истеҳсол мешавад. мувофиқ иттилоъ паррандаҳои ин фабрика то як муҳлати муайян ҳосил дода сипас ҷои онҳоро чуҷаҳое ки дар дигар бошишгоҳҳо парвариш меёбанд иваз хоҳанд кард. чунин усул имкон медиҳад ки дар коргоҳ истеҳсоли маҳсулот бефосила бошад. дигар бартарие ки ба қайд гирифта шуд сифати маҳсулоти аз ҷиҳати экологӣ бо эътимоди фабрикаи мурғи Хуросон аст ки хӯрока пурра аз маҳсулоти табиӣ ватанӣ аст. аз мо ҷувори макай бошад, гандум, ҷугори, гунушқа, кунҷора инҳоро мо дар осбисёб қима карда ба мурғон таъминот мекунем. аз хӯроко бояд гӯчем чихел мо гуфтем ҷувори макай ва гунушқа инҳо ба халқ мо пешниҳод нағзаш истеҳсоли нағзаш хуб аст. сифати тухмам нағз аст. воқеан ҳақ бар ҷониби маҳмадулло аст. имрӯз талаботи бозор ҳамин аст ки масалан мо маҳсулоти аз ҷиҳати экологӣ тозаро пешкаши аҳолӣ гардонем ва тавре ки дар захирагоҳи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди мурғи Хуросон мушоҳида мегардад. воқеан хӯроке ки пешкаши парранда мегардонанд кормандони масалан ин диҳот ҳама аз ҷиҳати экологӣ тоза буда, яъне хӯроки тозаи табиӣ гандум, макайдон, беда ва дигар намуде ки масалан мурғ аз он истеъмол мекунад ва ҳосил дода метавонад дар ин коргоҳ истифода мешавад.
чун имрӯз яке аз ҳадафҳои муҳим саноати кунонӣ бо суръати мамлакат пешбинӣ шудааст. чунин соҳибкорон агар аз имкони воқеӣ ба сар фаровон истифода баранд мо дар як маврид ҳам ба саноати кунонӣ муваффақ мешавему, ҳам ба ғанӣ гаштани сабади истеъмолии амнияти озуқаворӣ таъмин мегардем. мо дар рушди саноати сабуки мамлакат имрӯз имкониятҳои хело фарох дорем. як дилсӯзӣ ба обу хоки ватан бояд зоҳир гардад, то чунин коргоҳҳо васеъу зиёд шаванд, то мардум ҳам соҳиби ҷои кор шавад ва ҳам мо дар таъмини амнияти озуқаворӣ солҳои наздик муваффақ гардем. муҳаммадшарифи Темур, Манӯчери Ҷумъахон, ноҳияи Хӯросон, ҷаҳонамо.